рости вақтҳои охир вориди интернет бишавем, кастинг барои моделҳо, кастинг, модел. ва чӣ кор мекунед? ҳамат пайи ҳам модел шуда. гир якта духтур шав, як лилакмон мебурад, хориҷа меравем барои ҷарроҳӣ ё чизи дигар. намерасад мутахассис. гир якта духтур шав, якта муаллим шав, фоидае бар ҷомеа биёре. ростӣ гумон мекунам ки мо ниёз ба модел надорем, зеро сино замоне ин қадар соҳиби обрӯву ман шуд, на техник буд, на чизи дигар, бар зами ӯ дар фишор буд, аммо шуд, кард, тавонист. ба шумо чӣ намерасад? ҳама шароиттон муҳайё аст. фаромӯш насозед, хоҳаракон. шумо ба монанди гул ҳастед, зебо ҳастед, хушбӯӣ ҳастед, аммо гулро мекананд ё гул пӯч мешавад. агар рафту касе шуморо наканд, рафту шумо пӯч нашудед ё чизи дигар, фаромӯш насозед ки зимистон дар пеш аст. ҳар гул бояд бидонад ки зимистон дар пеш аст. ба ин хотир хафа нашавед. ман пешгирии дигар хоҳаронро дар назар дорам, ки вақтҳои охир бениҳоят зиёд шудааст. ҳама шуморо дида ҳавас мекунад. ин қадар мухлис доред, ин қадар подписчик доред. ман ба ин қадар ҷонканиам. ростӣ қадди шумо подписчику мухлису тамошобӣ надорам. чиз пинҳон нест. ба ин хотир молу ақал пеши дигар хоҳаракон гирем, ҳавас мекунад. тинати каҷтинатон аз тинатан каҷ мешавад. ба ин хотир як чизи кӯчак аст, аммо онҳо дида ҳавас карда ба ҳамон як кореро интихоб кунед ки онҳо ба ин кор. тоҷикистон дар ҳақиқат ниёз дорад ба мутахассисҳо, ба кадрҳои нав. гиред омӯзед, марҳамат пеш барем. як нуқтаам бошад, фоида бар ҷомеа биёрем. ба ин хотир борҳо мо сухан мекардем, кӯшиш мекардем ки ба нафсияти касе нарасем, аммо суханҳои мо фақат барои ислоҳ аст, на барои таънаву дигару дигар. дар бачаҳо гап надорем, зеро парчамбардорон хело зиёд ҳастанд. тоҷикистон аслан диёри шермардон аст, паҳлавонпарвар аст. кӯҳро занин паҳлавон мерезад. онҳо парчамбардор мешаванд, муаррифгари ватан мешаванд. ва шумо хонумҳо гиред бо ягон мутахассис шавед ки фоидае ки бар ҷомеа биёяд. гумон намекунам ки чун хай атрофи моделӣ ман гап намезанам, зеро паси пардаҳои моделиро ҳама медонад. шуморо дӯст медорам. худоҳофиз. то суҳбатҳои дигар.